خیلی روز جایی برای کی باردارا فقط اومدن دکاز گفت یا جورو اومده تلفن خریدن ساعت 3 تا 55 گرفتن این حاضر باشه دو باردار دیگه اومده تلفن‌های سامسونگ A35 گرفتن 856 تا نرخش در مغازین ما 26500 رو була і тага румна биёфта руш остод була ва падарка я тага умромад калонка A35 гари ай димгиш буромад падаркай димгиш буромад иҷада чиз повербанки 10000 мача ва як тагига телефон барои модаршон гирифтаган телефони Samsung A15 4/28 нархш дар магазини мо 14500 рубли диган A15 ва ҳозир бардора хай ҳисоб-китоб шакнен исна ба иҷа боша ҳозир ҳисоб-китоби Neo 6 856 тагаш нархш дар магазини мо 17000 рубли 17000 рубли ва ҳозир мебинем ки падаркаи акамон чӣ мебурад ко ака ин падаркаи ки Neo 6 падарка Note 13 падаркаша гирифтам Note 13 оҳо Note 13 8/28 14000 рубл свет сиёш ин якадам буромад падаркаш бошад калонка буромад я тагада калонка битим аҳа ин хеле калонкаи падарка тага худада ва Neo 6 биё ку тага нагири падарка хитам мегири ишам падаркашам хитам хей падаркашам хитам ҳозир ина барои нагирифтаги бе падарка монди карочи хоб ана иш дам хеле бача фақат калонка домонага чи бало я калонка дигам ти фақат калонка домонада шумора шухи мекунем конечно иҷа наушник ҳам ҳастай мошинка ҳам ҳастай соатҳои дастӣ ҳам ҳастай ва дигар намуд аксессуарҳое ки дар ин магазин ҳаст ҳамишта ҳайн ду ҷура да ин иҷа дута калонка буранд ин ду ҷура боша якта повербанк якта калонка буромадага хоб дӯстои азиз раҳмати калон барои омадагитон худтон эҳтиёт кунед агар ки шумо дар кор шудам хел телефонҳо дар рақамҳои экранидагӣ муроҷиат карданатон мумкин аст дар ҳам телеграм канал мо ҳамвақт подписчика монда нархҳои телефонҳо парафта мемонем бемалол даромада обуна шуданатон мумкин аст ва ҳар як нафаре ки дар онҷа шумо аъзо шудага мисол қариб 6000 бародаро дар онҷа ҳастанд апа ва хоҳаро хати метавонед ки дар онҷа шумо ҳам даромада чӣ кунед нархҳои телефонҳоро нархҳои билетҳоро ҳамаша инҷа диданатон мумкин аст ва ногуфта намояд ки дар YouTube канали Умедҷон Техноблог чӣ кар ки дестен дар YouTube канали Умедҷон Техноблог ҳамарӯза мо хеле обзорҳои телефонҳоро мепартоем бемалол даромада YouTube да обуна шавед ҳамарӯза навигариҳои магазини Realphone ва нарх навои телефонҳо дар шаҳри Москва бохабар шавед магазин ҳамарӯза кор мекунад аз соатҳои 10 саҳар яъне ки 9 саҳар то соати 10 шаба бевыходной ҳар рӯз кор мекунад ва магазин омада харидорӣ карданатон мумкин адресои мо шаҳри Москва метро Бутырский 4 выход торговый центр Зеленый бемалол мебинед доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россия ва ҳам Тоҷикистон дорем агар ки Москва да бошен дар кор бошен омода натонем метавонем ки то метротон доставка кунем рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран бемалол муроҷиат мекунед оператор оперативни ҳамавақт шумо да ҷавоб додан мегирад якасе Real Avia ҳам ҳаст ки Real Avia шумо билетҳоро ба нархи дастрас навишта метиҳад ва ҳозир як чиз дига аст ки Тоҷикистон рафтан арзон шудааст нархш 13-12000 рубл метавонед ки бемалол Тоҷикистон равед метавонед ки бемалол муроҷиат кунед рақамҳои рӯи экрандаgiда ҳатман ба нархи дастрас билетҳоро получат карданатон мумкин аст худтон эҳтиёт кунед қайчи шумо буд Умедҷон ва магазини Realphone дӯстони азиз ҳам хе чорум выходи метрои Бутырская меброед ва баъд ин чорум выход омадантон ҳамин китоб мехӯрен ростаки торговый центр Зеленый инҷада ва тарафи торговый центр Зеленый раҳкӣ мешен ҳамин выход қади дохили торговый центр мешен ва дохил кишиден ростаки магазини Realphone